Ҳамдиёрони азиз, аз болои баландӣ ба шумо заводи цементи навро, ки ба тарзи замонавӣ сохтагианд, нишон медиҳам. Ана ин цемент заводи нағз аст, ҳамун сабз аст ку, анава цемент заводи нав аст. Бинед, ки дуд намекунад. Ва ин тараф мебиёем, ҷои цементзаводи кӯҳнаро ба шумо нишон медиҳам. Ана инҷо ҷои цементзаводи кӯҳна буд, трубаҳояшро шикаста партофтан. Ана ҷои бункерои цемент, ана ҳамҷо. Худо ба шукр, дигар дуд намекунад. Болои шаҳри Душанбе тоза ҳаст, чангу ғубор нест. Чангу ғубор бошад, чангу ғубори цементзавод нест, чангу ғубори табиӣ аст. Аз цементзавод дигар ба шаҳр зарар намерасад. Ман аз ҳамин ҷо шигар инҷа шабу рӯз дуд мебуромад, шабу рӯз. Худо ба шукр, мана хел заводи нав сохта шуд, ягон ҷояш дуд намекунад, ҳамааш замонавӣ. Ана ин буд, ҳамдиёрони азиз, заводи нав.